Моҳияти баҳси марзӣ байни Тоҷикистон ва Қирғизистон чист? Биёед, ҳаминро бо забони бисёр сода як бор мегӯем, ки баҳси байни Тоҷикистон ва Қирғизистон аз чӣ иборат аст. Агар хел урён гап занем, ҳамин лаҳзае ки мо шумо суҳбат мекунем, ҳамин рӯз, ҳамин сол, 211 000 гектар замин аз ҳисоби ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ихтиёри давлати ҳамсоя, Ҷумҳурии Қирғизистон, қарор дорад. 211 000 гектар. Вазири корҳои хориҷаи Ҷумҳурии Тоҷикистон 23 сентябри ҳамин сол дар Маҷмаи Умумии Созмони Милали Муттаҳид суханронӣ карда, ҳамин рақами 211 000 гектарро дар сатҳи ҷаҳонӣ ҳамчун рақами расмии назари Тоҷикистон баён кард. Ин 211 000 гектар замин дар куҷост? Бибинед, дар баҳсҳои марзӣ мо бештар баҳси Ворухро мешунавем, баҳси Хоҷаи Аъло, баҳси Исфараро мешунавем ва гумон мекунем, ки ҳамин баҳс ҳамун ҷост фақат. Вале баҳс хеле васеътар аз Исфара аст. Мо пеш аз ҳама калонтарин қитъаи замине, ки аз ҳисоби заминҳои қонунии Тоҷикистон дар ихтиёри Қирғизистон аст, ин қисме аз ҷамоати Хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, яъне собиқ Хуҷанд. Яъне агар шумо аз ҳамин ноҳияи Хуҷанд қадқади роҳ равед, он тарафи роҳ ҳамаш Қирғизистон аст. Дар Хистеварз, Хистакуз ном дорад ҳамин он тарафи роҳ. Масалан, 20 сол пеш, 30 сол пеш ҳамаш Тоҷикистон буд. Дар ҳаминҷа 84 000 гектар, яъне нисфи ҷамоати Хистеварз, рафтааст ба ихтиёри Қирғизистон. Оно омада гуфтанд, ҳамин раҳи мошин ҳатто лаблаби обанбори Қайроқум меравад як бахшаш. Яке ана ҳамин аз ҳамин раҳ ин тараф Қирғизистон, ҳамунҷа пост мондааст ва инро ҳисоб кардааст заминҳои Қирғизистон. Ин як пораи калон дар уҷ аст, Хистакуз. Дуюм пораи калон, ки қариб дар бораш гап зада намешавад, мо 56 000 гектар дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ дорем, ки дар ихтиёри Қирғизистон аст. Дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ чаро ин минтақа хомӯш аст? Чунки ҳамин минтақаи Андарак, ки аз ноҳияи кӯҳистон аст, як ҷангалзор ва кӯҳсор аст. Бинобар ин 56 000 гектар аз ҳисоби заминҳои ноҳияи Мастчои кӯҳӣ аст. Ин ду. Анаку севум, 61 000 гектар аз ҳисоби шаҳри Исфара. Вақте мегӯем аз ҳисоби заминҳои шаҳри Исфара, на ба маънои аз ҳисоби заминҳои худи шаҳри Исфара, ба маънои тамоми ҳамун минтақаи ноҳияи Исфара. Дар он ҷо 61 000 гектар аст аз ҳисоби ҷамоати Ворух, Чоркӯҳ, Сурх, се ҷамоати асосӣ. Ва ҷамъан боз як 10 000 гектари дигар дар ноҳияи Ҷабборрасулов, Спитамен, баъзан бахшо дар Конибодом, бахшҳои хурд хурди баҳснок аст. Ҷамъ яъне ҳамин мешавад 211 000 гектар. Ҳамин 211 000 гектар мешавад 2110 километри квадратӣ. Ин ҳудуди шаҳри Душанбе 200 километри квадратӣ аст бо қишлоқош, ӯ аз Варзоб то Чорякалону то Ҳазрати Мавлоно, ҳамаи ҳамаш. Пас ҳамин ҳудуде, ки Қирғизистон дар дасташ дорад, беш аз 10 баробари ҳудуди шаҳри Душанбе аст. 10 баробари ҳудуди шаҳри Душанбе бо ҳанамун ноҳияҳои изофашудаи атроф. Ӯ тақрибан аз ними Ваҳдат то ними Ҳисор мешавад як Душанбе ҳозира. Ё ин ки дар мисоли кишварҳои хориҷӣ гирем, масалан, қариб баробари ҳудуди кишвари Люксембург дар Аврупо, яъне кишваре аз Баҳрайн, 600 000, яъне ду баробари ҳудуди Баҳрайн, ду баробари ҳудуди Сингапур. Яъне қадар гап дар бораи як сарзамини бисёр калон меравад. Ин хеле нест, ки гап дар бораи ҳамин чорроҳаи Ворух бошаду гап дар бораи ҷамоати Ворух ё деҳаи, масалан, Хоҷаи Аъло бошад ва мо фикр кунем, ки ҳамон қадар баҳс аст. Баҳс он қадар нест. Яъне баҳс дар бораи ҳамин қадар ҳудуди калон меравад. Ҳатто агар ҳудуди шаҳри Хуҷанду шаҳри Исфараву шаҳри Конибудума якҷо ҷамъ кунем бо ноҳияҳову деҳотш, ан қадар мешавад. Бинобар ин, яъне як баҳси бисёр калони марзӣ вуҷуд дорад. Ва акнун моҳияти имрӯзаи баҳс ҳамин аст, ки Тоҷикистон пас аз касби истиқлол ба таври бисёр табиӣ, мантиқӣ, ҳуқуқӣ талаб дорад, ки ҳамсояи азиз ҳамин замини моро, ки дар давраи Шӯравӣ барои истифода муваққатан дода шуда буд, бозгардонад. Тамом, ина моҳияти баҳс. Яъне Тоҷикистон аз Қирғизистон ҳатто ягон сантиметр замин талаб надорад. Мо ба замини оно на ниёз дорем, на талаб дорем, балки моҳият ҳамин аст, ки ҳамин 210 000 гектарро, ки ҳозир мегӯем чӣ хел ба дастшон рафт, ҳаминро акнун пас гардонед. Он кишвари ҳамсоя бо ҳазор сабабҳо инро пас гардонданӣ нест. Ҳамин моҳияти баҳс. 602 километри ҳамин сарҳад аломатгузориш аст. Умуман, сарҳади байни Қирғизистон ва Тоҷикистон аз минтақаи Суғд то Мурғоб ҷамъан 990 километр аст, яъне қариб 1000 километр, 987 километр аст, 13 километр кам 1000 мекунем. Хоб, яъне қариб 1000 километр сарҳад дорем бо Қирғизистон. Аз ҳамин 1000 километр 602 километраш баҳс надорад ва созишномаи пешакӣ дар ин бора имзо шудагӣ аст, яъне мувофиқа шудагӣ аст. Аммо ба сабабе ки 39 дарсади дигараш баҳснок аст, ҷониби Қирғизистон ҳамун 61 дарсадам имзо намекунад. Вале дар 39 дарсади дигари марз баҳси ин аз ки аст, аз мост, аз шумост идома дорад. Акнун ба даруни ҳамин баҳс агар биёем, чаро низоъ мешавад? Чунки ин ҷо минтақаҳоест, ки мардуми мо зиндагӣ мекунанд ва чанд омили низоъ ҳаст. Бинед, якум омили аз ҳама калони низоъ ин замин аст. Ду навъи замин: замини барои истиқомат, замини барои кишоварзӣ. Дуввум омили чарогоҳ аст. Севум масъалаи роҳ, ҳам роҳи ба Ворух, ҳам ҳама ҷо масъалаи роҳ. Чорум масъалаи барқ, сими барқ. Панҷум масъалаи об бисёр муҳим аст, тақсими дарёи Исфара, тақсими об дар ҳамаи минтақаҳо, вале мушаххасан ягон тише мисол мерем. Шашум масъалаи гузаргоҳ, ҳамин роҳи мошини, ҳамин гузаргоҳи ҳатто оддии инсонӣ. Масалан, дар ҳамин деҳаи Хоҷаи Аъло хонаҳои хеле наздики наздики байни ҳаманд, ки ҳатто аз ҳамин хонаи ҳамсоя хоҳи хонаи ӯ ҳамсоя равӣ, аз ҳудуди Қирғизистон мегузарӣ. Барои ҳамин намемонад. Бинобар ин рафта ӯ ба болои қишлоқ бо ҳамин хонаи ҳамсоя мебиёӣ. Хулоса, роҳи гузаргоҳ, роҳи мошин дигар аст, бо роҳи гузаргоҳи дарун. Ва як чизе, ки бинед, чӣ қадар дарднок аст ин масъала, масъалаи қабристон. Мо се мавриде дорем, ки қабристонҳои аҷдодии мардуми мо акнун шудан ҳудуди Қирғизистон. Аз ҷумла дар ҳамин Хистеварз ду маврид ҳаст. Масалан, қабристон аз раҳ он тараф буда, дар тӯли 100 сол, чанд сад сол ҳамаи гузаштагони мардум инҷо хок шуданд. Акнун мардак марз кашидааст, мега ин Қирғизистон аст. Дигар агар хоҳад ҳатто сари қабри падараш рафта як дуо кунад, бояд виза гирад, Қирғизистонро ё умуман мумкин нест, ки равад. Ҳоло ки ба чашм дида мешавад, ки ина қабри падар, ина 100 метр он тараф, вале рафта намешавад. یعنی اینجا فوجیه خیلی انسانی هم هست. این خیلی مسئله ها باعث میشه که وقتی انسان ها با این مسئله روبرو میشن، اون نو بسته از سیاست دولت، نو بسته از مسئله سیاسی، او مثلا میخواد سر قبر پدرش رود. دو قرقیز او رو میزند مثلا. این میشه نزاع، آغاز. یا که او فرزندش میخواد به همه راهی نزدیک مکتب رود، رفته به او بالوی قشلاق نره، همه خیلی گذره. این گذرد میگن که از محله قرقیزا گذشته شما سرحد ویرون کردی میزند. یا که مثلا میخواد پولیزش آب تیه، آبی که 1000 سال هفت پشتش از همین آب آب داده است، میگه این آب قرقیزستان است، میبنده، میشه نزاع. یعنی نزاعها در محیط واقعی زندگی مردم جریان دارند. ماهیت اولش سیاسی نیست، لیکن وقتی که این جانب قرقیزستان این مسئله رو چنین کرده است، هر یک نزاع اکنون میشد بحث بین دولتی. جانب قرقیزستان به جایی که در همین مسئله یک سازش و یک تفاهم کند، یک دو قدم جدی مونده است که ما مثلا همچه تحلیلگران میگیم که همین نشان میدهد که این زمین ها رو دادنی نیست. سه مثال میارن که چه خیلی میفهمیم دادنی نیست. اول اینکه همین زمین ها اکثرشون بودن جزئی ولایت اوشی جمهوری قرقیزستان. سال 1999 دولت قرقیزستان یک ولایت نو تأسیس داد با نام ولایت بوتکند. ولایت بوتکند نبود. از همین حساب زمین های از حساب تاجیکستان گرفتن اکثرا شد ولایت بوتکند. یعنی ولایت بوتکند بیشتر همین زمین ها رو فرا می‌گیرد. دوم، یک قانونی بسیار مخصوص قبول کردن همین سال 21، یعنی 2 سال پیش، 1 سال پیش، درباره مقام مخصوص ولایت بوتکند. یعنی در این قانون نوشته است که هر شهروندی که رفته در ولایت بوتکند زندگی کند، تجارت کند، خانه کند، از همه اندازها آزاد. در این بند 14 همین قانون نوشته است که دولت باید تمام شرایط به وجود بیارد که مردم رفته در بوتکند زندگی کنند. پسیولکه ها، قشلاق ها، دیه های اهالی نشین نوی قرقیزی اونجا به وجود بیاید. و اگر یک کارمند، یک معلم رفته در بوتکند معلم شود، معاشش 2 برابر. یک دکتر رفته در اونجا کار کنه، معاشش 2 برابر. یک سربازی که در ولایت بوتکند خدمت میکند، معاشش 2 برابر، یک افسر. پس همین معناش که این اینجا را دادنی نیست، بلکه قوی کرده استوده است. چرا این مسئله مهم است برای قرقیزها؟ چون که همین جغرافیای جابجایی مردم خودش میگوید که این منطقه تاجیکان است. چرا؟ چون که در همین 3 جماعتی که در سرحد بوتکند ما داریم، جماعت واروخ و چارکوب و سرخ، بیش از 100,000 نفر تاجیک زندگی میکنند، 104,000 تقریبا. اما در همین میان همگی 6,000 نفر قرقیز است. پس همین 6 کجا و 105,000 کجا؟ همین نشون میده که اهالی اینجا کی هست. و این 6,000 قرقیز هم در همین 30-40 سال اخیر آورده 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 شنونده. باز ما وقت شما میگیم مثلا سال 75، سال 70 شما یک جماعتی همونجا کاغذاشو برداری، حتی یک شهروندی قرقیز، یک شهروندی قرقیز تبور نیست در حجتاش، همش از سالهای 70-80 بعد پیدا شده. بنابراین اهالی تهجایی اونجا که 90% زیاد رو تشکیل میکنه در اون وادی تاجیکان هستند. بنابراین قرقیزستان میگه که برای تشکیل کردن دیه های قرقیزی اینا مواد ساختمان، اینا امتیاز، اینا از انداز آزاد، اینا راه، روید اونجا معاش 2 برابر، Беҳтарин мактаб, беҳтарин хона ҳамонҷо месозанд. Ҳатто зиндониёнро, яъне ки агар рафта дар Боткан зиндагӣ кунӣ, озод. Яъне ба як тариқ ҳаминҷаро аҳолинишин ва қирғизнишин карда. Ва аз ҳама масъалаи сангин, ки ман ҳамин тақрибан 2 моҳ ё 1 моҳ пеш шуд, 20 октябри соли 2022 қонуни нави Ҷумҳурии Қирғизистон қабул шуд, ки мусаллаҳ кардани аҳолии вилояти Баткентро иҷозат дод. Яъне амалан ба ино силоҳ дод, ки масалан шумо ҳаминҷа ҳамчун ҳоли мо қарордод мекунем, ки масалан бояд ду тараф қувваҳои ҳарбиша ай сарҳад чанд километр дур нигоҳ дорад ва қувваи ҳарбиша ки берун бара, ҳамин аҳолии қишлоқи худаша ба як армия табдил додааст. Қонунш ҳозир иҷозат метавонам, қонуне ки аз 20 октябри 22 қабул шуд, дақиқан иҷозат медиҳад, ки аҳолии назди сарҳадии вилояти Баткен бо силоҳи оташфишон, яъне автомат, пулемёт метавад, таъмин карда шаванд. Мана қонуни як давлати демократӣ фарз. Ҳамин се чизе ки гуфтем, яке таъсиси вилоят, яке аз ин имтиёзо, сеюм ҳамин мусаллаҳгардонии аҳолӣ, ино нишон медиҳад, ки яъне ҳамсояи азиз ин заминҳоро ба осонӣ доданӣ нест. Табиист, ки Тоҷикистон ҳам ҳамчун кишвари соҳиби ин заминҳо талабашро идома медиҳад. Аз ин рӯ ҷомеаи мо бояд бисёр муттаҳид, омода ва дар атрофи мавқеи давлат устувор бошад.